Prezident ijtimoiy tarmoqda ko'p muhokamaga sabab bo'lyapti. Prezidenti O'zbekiston Shavkat Mirziyoyev Vazi atrofi nashri tahqiqoti jurnalisti Radioyi Ozodlik darborayi qasri Tilloyi prezidentro sharh dod. Mirziyoyev izhor kardki, osoyishgohi maxfiy dar Ko'histon joygir shuda ba davlat taalluq dorad va baroyi istirohati mehmononi oliqadr istifoda mi shavad. U temir yo'llarda davlat korxonasi, hech kim yerga turib bir yashab yoki birovga bir o'tkazilgan yo'q. U davlatning joyi, u prezidentning nima aloqasi bor unda? Prezident ham agar qandaydir martabali O'zbekistonga foydasi kelayotgan inson kelsa boradi. Ага. Лоб скажу. Да. Вот эта территория охраняется для чего? Ага. Там внутри горы, Ага. там и дача есть. Ёдрас мекунем ки моҳи феврали соли ҷорӣ хабарнигарон мақолаеро дар бораи манзили махфии президенти O'zbekiston дар мамнӯъгоҳи биосфераи Угамчаткал дар 100 километри шимолу шарқи Тошканд ҷойгир шудааст нашр карданд. Дар нахустин шарҳи худ Мирзиёев дар бораи тафтишот иброз дошт, ки ӯ ба амволи дар минтақаи дарёи Шовоссой ҷойгир шуда ҳеҷ иртиботӣ надорад ва изҳороти қаблии ширкати роҳи оҳани O'zbekiston темирёллариро бори дигар такрор кард, ки ин истироҳатгоҳ қонунан моликияти ширкати роҳи оҳан аст ва барои истироҳати коргарони O'zbekiston темирёлларӣ сохта шудааст. ҷолиби диққат аст ки ҳанӯз моҳи октябри соли 2018 Радиои Озодлик навори видеоиро нашр карда буд, ки дар он биноҳои саросимавор оро ёфтаи бисёр ошонаи тамом нашуда ва тирезаҳои мағозаҳоро дар қабатҳои якуми ин биноҳои баланд ошиёна дар кӯчаҳои маркази шаҳри Оҳангарон дар вилояти Тошканд намоиш дода шуданд, ки дар наздикии қароргоҳи президент ҷойгир аст. Пас аз он дар Оҳангарон сару садоҳо паҳн шуданд, ки Шавкат Мирзиёев бо ҳамроҳии президенти Русия Владимир Путин ба он минтақа ташриф хоҳад овард. Расман ҳеҷ кас дар ин бора ба мо чизе нахоҳад гуфт, аммо овозаҳо дар бораи он паҳн шуда буданд, ки Мирзиёев рӯзи 18 октябр ташриф хоҳад овард. Гуфта буд дар он замон ба Озодлик бо шарти ниҳонӣ як мансабдори маҳаллӣ.